نفهمت تو خود چیزی گفته بازه اوه میدونی پومیری را دا کوی خگاب زبرا ساعتا میگه که او سوال نیست از مجخم تا کنه دلم غلطی ده خوندنهای باران معقول نیست نه سوزای مقصد خیلی وای رنگی تارنزوری میخونم تروسیگا دروغ نگو ببخشید دگم جو میخونی هوا دگی جو در دانشکده تیبی برنامه یک شریف جوه шарики барномаи мо аз ширкати дорусозӣ соф савдо агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед пас ба ширкати дорусозии соф савдо муроҷиат намоед дастафка дар тамоми давлатҳои рӯи дунё маълумоти бештар дар бораи доруҳо дар сомонаи sofsavdo.ru خب سلام علیکم برادرها خوش آمدین به کانال تاج‌پروژه و مهمون برنامه ما امروز شهبازی دد یک خوش آمدید برادر فتازاده شهبازی دد یک خوب برات رحمت کی رد نکردی در برنامه اومدی میندارم و اینجا یک چند سوالای ما باید داخلت بتم برات گاب نیست تئوری تیارم یکمین سوالی که میتم ای چیه برات барои чӣ шаҳбози дд як китра ҳамхали саве дод ки никта дд як монӣ мара ягон зот ёдам чака чинака нагуфта ки дд як не мақсад мара ягон зот ихале абаснад накард ки мақсад бага ки барат таем хали кор кун там хали пиар меша таи хел чи меша вамаш ай таҳти дил буд мақсад дд як 22 бисёри баъд дар республика дидем мақсад чиха бигем хидмонда маъқул шид якм бор 22 дагиҷо дидӣ ва чихе ҳами калимаро шинидӣ ҳами сифра шинидӣ ки гуфтӣ ки ман ҳамхали ник монам худат ба худат дагиҷо фаҳмидӣ камераи 6 дадида будам 22 ба 570 и кадом сол буд соли 2019 значит ту да як сол ту тонистӣ ки ҳамин қадар хта чӣ кинида муаррифӣ кини мардума ки тра бишносана бале бале саволи дига брат соли таваллуд чанда соли таваллудам як се тана як се тана чӣ ба ки хели часпонда намегӯша хала ама ма дам хала интересни дд як подфирмини ами дд як се тана хайвонский бад омадаги айда чихе блогер шидӣ китра гуфт ки ба ҳами кор даст биза мақсад якм бад якм чизам чи якм видеом рақси батл буд да як ҷо рафта будем рақси батл кардем да батл баридем мақсад ядов рафт гап нест зара ядов рафт да барномаи ки гап нест да аккаунти кида гап нест да ютуб ё да инстаграм тез ба додам изо да пиар мекунам вай да рафт баъд ин рақсам паринда шукрлоида буд ранги ҳам рақс кардӣ не бо диганам мардакша мардакша ягон репи американский бахон кудам шуд кима фристайл чӣ бизанам ха ягон чи биза дар бораи гитара биза ягон чи бухон охи гитара намҷода гитара мондаги нама ай дили хидом гуфтум да ай дили хитая ай таҳти дил нам дар бораи нам бухон чандта нота дора гитара 4та нотаи простой 5та дора гитара ай чӯб тайёр мешава баъзеош бо ремень дора ременташ барои қапидан сахт маҳкам қапидан мақсад напара бо галочка 6таига дора таинҷива дая не ки ҳамира ранги гап назохи брат бихон на хеле эмоция дошта бошида хеле эмоция соли 90 ки ма гитаразанира ёд гирифта будам дар соли 2020 ава па минуса зада са иҷа гитара мехонава баробарди шаҳбози дд як па гум кунам гитарара ма худам живой мехонам ама ча душия гап нест як савол дига гап нест як савол дига ростае ки шаҳбози дд як як 2-3 сол пеш даже як 4-5 сол пеш дар центр баллонои мошина сиёҳ карда мегашт ҳамин кор будагия
ягон ҷои западу Не, ман медонам ҷои запад. Ман медонам ҷои запад балонсиё мекунам мошин мешуштум мақсад соли 90 бад кохе ман дар соли 90 чӣ корое мекардам машоавара мошин мешуштум дискаи мошина сиё кардагӣ дискаи мошина ба цикола сиё бад сафед чӣ ба цикола дискарата сиё кардагӣ сафед чӣ сафедиш кардӣ сафедиш кардам сиёҳ бадагане гап нестай брат дар репи тоҷик реперое ки ту да маъқул нестан кияй дар репи тоҷик ту да маъқул нестай ман да маъқул неста мошуна он қасоз намедонам ха ягон коршона бугу чӣ кор кардагиян ки маъқулут нестай дами реп кама дами темаи репа бигем ҳеҷ кама да бахилӣ кардаги нестай хай ки одамое ки ҳастан бу бахилӣ бикунан ай қафо мекунам бахилӣ ай пеш тура бисёр одамо ҳақорат мекунанд чӣ ба сабаб да чие ваю хай беақлан ман ҳақорат мекунам ман хеле ба назар намегирам чӣ ба ту мунмунае мегӯя як ҷои ту хай пон меход такси гапа ё хати гузашти ғармӣ не нафам то хо чизе гуфта о медони помириро да куиқа гап за брат ба помирӣ ягон фрисал бихон ва наметонам хай бихон охӣ нафам хай бихон охӣ барои мухлисои помирӣ аба ча бихон чор мисра қалам хон намедонам ба худо ка намедонӣ хай мерем саволи дигар ралик зура ё навик ралик чӣ ба ралик чӣ ба навик не навик кия навика намешиносӣ не дурӯға нагӯ сериоза барномаи дигар да ҳар да тамиёрум агар бугӯй ки намеш давлуш мегӯй ки намешиносумш бинуша мешиносам атак гиток бигирам ман бачама да як рӯз ку 24 соата миллион та одамча зиёд мебинам ба камиш не ова гап нестай да ягон ҷо мехонӣ ова да ки ҷо дар донишкадаи тиббӣ ба номи Акашариф Ҷураев донишкадаи тиббӣ ба номи Акашариф Ҷураев ӯ офис бу донишкадаи тиббӣ да чӣ дахл дора охи вай пон ход ба номи ҳавай афор мечияги 2020 барои маро кадомак мақсад бегаи соат 6 мебром 7-8 бегада ман тамом мекунам 2 соата мактаб дорум дарса мехонам барои я ма шида ма дарини мактаб медурум ягон талаба нест фақат маълимаи занглаврачав директорай тамом сеё бо кӣ бошо хай майли я саволи дигар ростай доди худо фуребуд кардагиай да барномаош файродуд кардагиай не ки суми барномаота додаги нестай бале ростай бале чанд барномашак зарондаги доди худо кияй соҳиби реп тиҷи 221 фуребуд кардагиай фаҳмидам чӣ бане чӣ хеле фуребуд кардагиай мақсад видеора кардагем видео рафтаге охири мода гуфт сума метема надоду бале акай доди худо суми шаҳбоза биёр бите суми шаҳбоза биёр бите ки вазбинат меғалтака хай аз саволи дигар брат хонагиётон медонад ки шабоз ҳар рӯз дар дискотека хеле рақсои ёс ки оки покс ки мекунад медонад хонагиётон ҳамин чиза не намедонад агар бидонанд кала мепаранд не чӣ ба кала мепара бача ма калони хонаи ма ҳама кенҷагим накем дар сари ҳама ма гав мезанам не дар хонаи одами не 6 одамча қатъи учаҷон чӣ сабабай ту любой каса одамча мегӯӣ барои чӣ хай ма да омӯхташ дега ма да як чӣ ба ту чӣ ба одамча мегӯӣ соата меги ака соат нест моҷахон то дилам ғалтид де дила дай парай тра газе бад задохе гап нестай шабоз саволои сериёз нумда ҷавоб додӣ мумкин давози саволои ҳоёнет метавам агар и саволоро надонӣ ман тра ба ток мезанам фаҳмидӣ барои ҳамин ту вақт дорӣ ки ман вақте ки саволам метавам ту 3 секунд ё 5 секунд
ҳами ҳо ё не сразу бояд ҷавоб бидӣ агар дер кунӣ ма тара ба ток мезанам фаҳмидӣ бебахдо ойнаку сағ зад намезанам бе намезанам инам хеле заде сай бахдо бестак тамом намезанам бестак бес дигар намезанам бе сос пушон ҳаймон монтока шонзура ё барон шон чӣ ва шон шон кароли репа ту нагуфтӣ ман ғамзада нестам ку не барои ғамзадагиш не шон ғамзада шона якон диён ралика чӣ ва барон диин баронай барон чие барон не бача баронай диин не я шарт мекунам қатъи значит ты шабоза шона ай барон боло медонӣ ма ягон кас боло намедонам ҳама патсани прастоим ҳамара як ҳисоб мекунам на ин ки да ҳамара як медонам мақсад вай хонданои барон маъқулу нестай не созай мақсади хеле вай ранги чӣ бигем тарон зуре мехонам шонгазай атфети буд ки ёли ҳеч каш дад намекарде хеле атфета ай шабози додӣ на туре ба худо хе гапе ки чес не чес мерава ягон бор қанчоя ба ҷои гел дамӯи сард хе шакидагӣ хеле как гел истифодаш бурдагӣ ван кагем бо сифатҳои садфоиза ту чӣ байрадаг барнома ма реклама мекунӣ аленара аленара ма чӣ ба реклама кунам вай ма просто истифода бурдагем хай майле саволи ҳоёнеай тез ҷавоб бите дар кадом суми тоҷикӣ харитаи тоҷикистонай дар чансма харитаи тоҷикистонай харитаи тоҷикистон як ду ясмада рост ёфтиша ягон бор дар кӯдакӣ диздӣ кардагӣ чанд бор чӣ хеле диздӣ кардагӣ мақсад хай пацан будам ёш будам фаҳмидӣ пацан будам ёш будам не ёзи бу хай шабозче красавчик будам пацан будам ёш будам соли ҳамн навақ хай гулаки майдае ки ҷо ақл доро мерам медорам она шао вара магазин медорам мегӯм апаи акаи мегӯм навай чанд сума хай бо пеш касаи қафо чи айда қафошда бо борай пешдани борай мақсад мегӯм чанд сума чизаи ҳам мелчовка зачкаи орба чизо аваё мегӯм чанд сума мегардам мегам нав мегардам мебинам мегирам рез карда ҷебо мезанам айхона айхона не ростига дуруға нагу дуруға ма гуфтам ку мезанам беста хай бес охи чия беда шабоз дига намекунам беста ба худо қасам хӯрдим бе охи ту савола тез ҷавоб те як соат қисса нақл наку брат майли беста савол дигаре да мегзарем шабоз ғамзада ё не кима камакак ҳо шабоз ғамзада ё не шабоз ғамзада ё не шабоз дуди ягя не ғамзада нестӣ ягон бор треки ошиқонагӣ нестӣ наҷ ту савола тез намеҷиқам ту бугу тез майли ту савола ҷавоб бестак хай намебурорумуш хай бестага бача қоидаро риди ту ҳамаро